Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дӯстони аз дуру наздики имрӯз маро айни замон тамошо доранд ва ба ҳамаи саломое, ки он дафт додед ё ҳамавақт дода будед, ман алайк нагирифтам ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ ба ҳар яки шумо. Инак шурӯъ мекунем пахши мустақимро. Бахше ки ман анонс кардагӣ набудам, ки имрӯз пахши мустақим мешавад. Ман худамам аз худ камтар аз парешонҳолӣ фаромӯш кардам. Худо насиб карда бошад, пахши мустақимро мо аллакай сар кардем. Марҳамат бародарон, тариқи WhatsApp бошад, тариқи телефонӣ бошад, шумо метавонед ки ба занг бизанед, дар тамос бошед, саволҳои ҳуқуқии худро пешниҳод кунед ва ба саволҳои худ ҷавоби худро бигиред. Тариқи WhatsApp ҳам метавонед, WhatsApp-ам фаъол кардам, телефонро ҳам фаъол кардам. Он рақамҳое ки дар экранҳои шумо айни замон ҳаст, метавонед ки дар он ба ин рақамҳо занг занед ва суоли худро пешниҳод кунед. Албатта ҳамин ҳафтаи гузашта, ҳамин ҳафтае ки сипарӣ шуд, ҳафта барои ҳамагон фикр мекунам ки хеле вазбин омад, хусусан ба гарон шудани доллар ва беқурб шуда истодани пули русӣ. Ба ҳар ҳол ба ҳар хел чизо дода нашавед, провокатсияҳо дода нашавед. Агар хай пулатон бошад, агар марҳамат, ба ҳар ҳол доллар карда монед. Худо насиб карда бошад, агар бубинед пагоҳ бо гуфтугузорҳо байни Украин ва Русия боз давом меёбад. Вақте ки аллакай инҳо ба сари мизи музокирот мешинанд, аллакай доллар мефарояд. Агар ки дур ки шуданд, доллар мебарояд. Ба ҳар ҳол хеле ба паника дода нашавед. мо хеле умед дорем ки мисол ҳамин ҷангҳо ҳарчи зудтар хотима меёбад. Дар ин маврид гап занам, хеле мавзӯи калон аст. Яке ба дигаре яке мисол метавонад баъд бигӯяд ки бо ҳамун сиёсат гап зада истодааст. Ну ба ҳар ҳол сиёсати Тоҷикистон нест, сиёсати ҷаҳонӣ аст ва дар ин аз шумо як хоҳиши илтимос мекунам, ки ҳамин ҷангро ягон вақт дар ягон ҷо дастгирӣ накунед. Ҷанг ҳамавақт бадбахтӣ мебиёрад ба мардум. Гирия, нола, қашшоқӣ, гушнагӣ, касалӣ, ҳама чизро оварданаш мумкин. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар фейсбуки ман банд ҳаст, мисол блок мондагӣ аст аз пушти қирғизҳо. Дар он ҷо бисёр ман комментҳоро мехонам, ки ҷангро дастгирӣ мекунанд. Хуб кард зарен, хеле ин гапҳоро нагӯед бародарон. Метавонанд ки худо накарда ба сари моям ҳам хеле бадбахтӣ биёяд. Мо ягон вақт тарафдори ҷанг нестем. Чи аз тарафи берун бошад, чи аз тарафи дарун бошад, ягон вақт тарафдори ҷанг нестем ва ҷангро дастгирӣ накунед, ки хуб кард ки зад гуфта. Хуб кард ки зад надорад. Ин ягон ҷойи вай надорад. Ягон ҷойи хубу некӣ надорад ин кор. Он бечораҳое ки мисол дарбадар мешаванд. Хай одамои мо, бузургтари мо медонанд ки ҷанг чист, холе ки мо мумкин аз ҳамон хуни ҷӯшиши хуни худамон хеле гапҳоя гӯем. Бечораҳои кӯдакҳое ки бепадару бемодар мемонанд, хеле мисол ашки дида мерезад. Барои ҳамин ҷангро ягон вақт дастгирӣ накунед ва як кори хуб кунед, ки тарафдори ягон кас набошед айни замон. На ин тараф, на он тараф. Барои чӣ ки ҳар яки он ҳақиқати худро доранд ва намехоҳанд ки мисол якеш ба дигареш пас биёяд. Инаш мегӯяд ки ту фалонӣ кардӣ, инаш мегӯяд ки ту фалонӣ кардӣ. Инаш мегӯяд ки як камтар ман гуфта гузарамам, мисол чиз нест. Украин мегӯяд ки ту бояд ки шаҳрҳое ки моро гирифтӣ, Крим, Донецк, Лугансკро баргардонӣ ва агар барнагардонӣ, мо вай мекунем. Мо ба НАТО куш мешавем. Ин мегӯяд ки бо соглашени Минск ки шумо оҳиста метавонем ки асоби статус диҳед. Яъне ба асоби статус мисли ҳамин чӣ гӯем, автономия метед Донецку, Луганск. Мо ба шумо бармегардонем Донецку, Луганска, лекин орзуи Крим накунед. Ино ҳам хеле вазъият омаданд. Вай мегӯяд ки ту охир гирифти Крима, гирифти и давлати мо буд, ту нимаша гирифтӣ, ту агар надиҳӣ, агаре хеле вай мегӯяд ки ҳамун нимаша метиҳам, ними дигараша наметиҳам. Баъд
ам хеле баҳсошон байни худашон хеле зиёд аст. Ин хулосаи ман аст, шахсан хулосаи ман аст. барои ҳамин ман тарафдори ҷанг ҳам нестам, тарафдори ягон хунрезиам нестам. Дар ягон минтақаи дунё чӣ мусулмон бошад, чӣ ғайримусулмон бошад, чӣ тоҷик бошад, чӣ аҷнабӣ бошад, фарқ надорад. Тарафдори ягонташро намекунам. бисёр мехостам ки дар фейсбукам хеле гапҳо нависам, афсӯс ки нашуд гап нависта. Ман ҳоле хеле дар отпускаям гуфтиам тоҷико. ҳозир занг задам бародарон, дар чатам нависта истоданд. Чат як гандагӣ дорад ки мебароягу сразу гум мешавад. Саид Боқиевич бародар патент чанд рӯз пас тайёр мешавад дар сахр ва 2 ҳафта пас тайёр мешавад бародарҷон. Аз 2 ҳафта то 1 моҳа бояд ки диҳанд патентро ба шумо. Алиҷон НБ Бахтовар салом, ассалому алайкум. Бахтовар бародар, як савол дорам. Мегӯянд иммигратсиони карта ки аз 2 сол зиёд шуда бошад, вақти хона рафтан дар аэропорт депорт мекунанд. Рост аст ин? Якумаш ин ки аэропорт ҳуқуқи депорткунӣ надорад, дуюмаш ин ки ягон асос надорад. Ҳар девона ҳар гап занад, бовар накунед. Бисёриҳо фикр мекунанд ки ягон кор шудагӣ бошад. Агар аз аэропорт буранд, аэропорт ягон кор мекунад. Аэропорт ягон кор карда наметавонад. Бисёри вақт ин корро МВД мекунад. Алло. Лабай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Довар Назаров сахрва кушодааст. Гап зане. Акай Бахтоваре наста? Бале, бале, дар пашти мустақим қарор дорад бародар. Акай як додарам чиш маҳкам буд, номуш маҳкам буд, паспортша алиш кард. Ана паспортша алиш кард гирифт ба дигар ному фамилия, ин ному фамилияш ҳуйши. Diga ba uno familia se le gustan a Brad, no tiene nada. Mira que chel me sabe cantar que نه دیگه نمیخوابانشون کنم. یابان چی نمیتونه اصلا نمیگرداننش. نه باید کی برادر عزیز پیش از حوزه در روسیه قرار داره. نه اومده میان نسی باشه نمیاد. بیاید همون یا ورقه میتونن که نام فامیلش ایواز کردگی است. خلاص همون ورقه که تی میبیاد نام فامیلش در اینجا میگوید که ایواز کرده شده گفته تمام. نه نمیگردانش. همون ورقش گیره بیاید به فیمیس میرود عریضه میتونه که نام فامیلش در باز علی ایواز کنه. نه ایرپورت نمیگردونن. کشوده باشه چیو میگردونن آخه؟ نه اونو فامیلای پیشینگیش کشوده این با نام و فامیلای نو اومده سه. هیچ گم ندارد آخه. نام و فامیلای نوش محکم نیسته؟ نوش این دیگه نام و فامیلای که یکی گفته ما که ایش قطع بیا اوش هویشید انا ایش قطع اومده سه. ایش یکم برد. ما هیچ گپی نیست بیوید. қоғазша гира биёя ҳамун шаҳодатномаша биёрад ки номаш иваз карда шуд. шаҳодатномаам дар кор аст? шаҳодатномаи ҳамун иваз шудани ному насаб. барои ки айзак як қоғаз ана ҳамуна мебиёрад. майли хоб. алло. салому алейкум. ва алейкум ассалом. بخیر باشد. دودارم در کالوگا مجاز کرده بود RVP. خب آواز عینی حال همون دختری خطش زکس کردگی بود. در خونه همون پراپیسکا داشت. طبق شرطنامه همون پیشترشون تو موی ایونا یک سال میشه افیسال نکار میکرد و یک سال بعد ВНЖ да завод мекардам. Аввал рустигаи маслиҳатҳо набуд, не ки баъдам хеле маслиҳат кардам баъде ки RVP-ша гирифт. хоб ҳозир гуфтам ки ман айзакс хада ҷудо мешам, баъд пропискаи хонам берун мекунам, масалан як моҳ якним моҳ ягонҷо биёда прописка. нигоҳ кунед бародари азиз, ҳеҷ гапе надорад. ҷудо шудан гирад. ҳамун агар ҳатто ҷудо шавадам ҳамун на основани RVP ба ВНЖ меспорад. 8 моҳ гузаштагӣ бошад.
фақат ки регистратсияш дар ҳамон Калуга, дар Калуга бошад, тамом. Асlan имкон надора агар дигар шаҳрҳо биёд, дигар шаҳрҳо? Не, РВП кати не, ВНЖ гирад ба дигар шаҳр мебиёрад. Ҳозир дар ҳамин 8 моҳ официалан кор кунам, метавонам ВНЖ завод кунам. Бале. Кор кардагӣ аст 8 моҳ? Корш 1 сол мешавад. Шуд. Муддати РВП гирифтагиш, муддати официалан 1 сол мешавад, не ки муддати РВП гирифтагиш ай моҳи октябр, ну примерно 8 моҳ, 6-7 моҳ шудаги, ай моҳи октябр РВП гирифтаги. Не, пас аз РВП гирифтан, пас аз РВП 8 моҳ бояд ки гузарад. Дата выдачи РВП кай, ай ҳамон ҳисоб мешавад. Хоб. Агар развод бошад, ҳеҷ гапе надорад, разводам кардан гирад, ҳеҷ гапе надорад. На основании РВП получает ВНЖ. Хоб, саломат бошед. Обод бошед, маъли. довар Назарзода, рақамҳое ки дар чӣ дида истодаед, ҳамин рақамҳои ман аст. Шумо ба ҳазур метавонед ки занг занед, суолҳои худатон ҷавоб гиред. имрӯз албатта камтарак дер шуд, ман аз хотирамам баромадааст. алло. салом алейкум ака. ва алейкум ассалом. обод бошед. савол ака, ами ман қариб 2 сола ака дар бе документ ягон документ надорам, беғаз як паспорт. граница барам биём фемес намара он гап намагам. нигоҳ кунед, як тавсияи хуб метиҳам бародарҷон. рӯзи ҷумъа проверка кунед. рӯзи ҷумъа тоза бошед, агар рӯзи шанбе равед, рӯзи якшанбе биёед. халос. тоза боша, агар ҳамин рӯзи ҷумъа проверка кунеду равед биёед, тамом. мақсад чи да фемес намара агон хеле штрафа агон чи наметкунам. Не, фемес наравед, шумо ҳеҷ кас намегӯяд ки фемес баред, просто проверка ман кунед. баъд биём мисол документ кунӣ Не, документ кунӣ, документ биёед, официально биёед, да, мисол кор гуфта биёед. барои ма бу баленса галдагим баленса хоб кардагим ҳисоби ҳамон мисол документҳоам ягон иборда мешавад фирма. ҳеҷ гапе надора, ира ягон кас намепурсад, ягон кас аҳамиятам наметиҳад. мо мегӯям ки накарда мере дар фмс мақсад чи мекунам. ягон гапот намекунад, ягон ҳеҷчи намекунад. ин гапҳоя нагӯҳӣ, ин гапҳои чо мекунӣ ҳамин гапҳоро гуфтад? значит тенҷа ягон чи намешавад. ҳеҷчи набояд ки шавад. Ай рӯи қонун шумо бояд ки буроед 3 моҳ пас баъд дароед. Не ки шумо буроед дароед, Москва аҳамият наметиҳад, работа гуфта медуроед, дарава патент мекунед. гап нест ака. майли, хоб. алло. лабай. салом алейкум. алейкум ассалом. ака бахтовар назмакум таҷоми дурустӣ. ташаккур. як саволам ин ки як моҳ шудост патент супурдам, 14 рӯз ба ҳад патент супурдам. ман имрӯз 28 имрӯз телефон кардам, гуфт ки тайёр нашудааст. интуни як моҳ ба гирифтан дар кадом патент ёки супурде 14 рӯз усу метиҳам патентад. ай 14 рӯз то як моҳ ҳам метиҳам. аз иначи 14 рӯз гузарад ба ҳадам. бале. раҳмат акаҷон. ҳамина пасанд гуфтам. алло. салому алейкум ака. ва алейкум ассалом. акаҷон, аввале ки шуморо худо умртона дуроз кунӣ ки ҳам суолои моро ҷавоб метиҳем. ташаккур. акаҷон, ҳамин як савол доштем. ҳамин акам тоҷикистон рафта, кайҳо сондан визаш маҳкам шид. ному фамилияш алиш кардем, через беларусия омад. ҳозир омадем иҷа қариб 1 сол шид эсодан шуд. визаш уже ҳуй шиде, визи ному фамилияи худаш. меша ки мо паспорти худш ай ҳами паспорти худмон бигирем. не паспорти худаша намешавад. кушода шуда боша, агар як пересечени граници рава биёяв даму фмс мебарад, даму
ному фамилияш алиш кардан, як корточка додагиан аз ЗАГС, ҳамуна нишон мекард, ному фамилияша да базаям дигар мекунам, халос, ҷонош халос мешавад. ҳамин ном кати пас тайни омда рафтан мегира. Ному насаби нав кати, бале. ин граница я бор бизгарад биёя. Хубтараш ҳам хеле кунад, равад биёя. Сахровро мо бугум ном фамилия алиш кард. Не, Сахрова не, ҳамун чижам, ҷое ки регистрация мекунад, ҳамунҷоям равад мешавад. мақсад қоғозе ки қоғаз битиям ки ном фамилияш алиш карге. Қоғаз додагиам, ҳамун қоғазша мебарад ки ном фамилиям алиш кардам гуфта. баъд патент карда метавонад? Бале метавонад. раҳмат акаҷон, амир майли, худоҳофиз, майли. алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, ҳамин як сад рӯз пеш омодаги регистрация кардем, ҳамин регистрация буд чидаги. ҳамура патент каранда кор мешавад? бародарҷон, барои патент кардан хоҳед агар хубтараш убури сарҳад карда биёед, тамом. убур кунем? бале. бо як савол дига мумкина? хоб. патенти ма мисол патента гирифтагиум, ама 14 тайёр шидага, озам назадам, моҳи дигаш 15 рафтум. 4 тайёр шид, ма 15 рафтум гирифтум, короче, патента. ҳамро ҳолам супорида гаштетан, регистрация кардестем, ҳаму сухтагия ё ки не? ай 15 супурда истоде? акун бояд проверка кунед, сухтагӣ аст, сухтагӣ нест. Бисёри вақт хеле ҳолатҳода месӯзад. Бояд ки ай чорум дата видачи, ҳамун дата видачи ки тискоре. майли, обод бошед. так, аки бахтовар оилам ВНЖ Калуга дорад. Госпрограмма дар дигар шаҳр тиб мешавад? Калуга карда намешавад ку? Калуга ку як воима кардан ки намешавад гуфта, не ки госпрограмма кадом вилоятҳои Русия ки мешавад, дар ҳамунҷо диҳед мешавад. Фақат пропискатон ҳамунҷа мекунед, одан мегиред дигар. дар госпрограмма Республика Мордовия ҳаст, Тамбовская область ҳаст, ба фикрам Ивановская область ҳаст, боз Смоленская область ҳаст. ҳаминҷода госпрограмма буд. бо хеле ноҳияҳои дурдаст ҳам госпрограмма дорад. авез Маҳмад Ҷумаев, ташаккур. Ва алейкум ассалом. салом алейкум Солеҳҷон, Солеҳҷон. салом алейкум бародар, ман запрет доштам, ҳозир як приложение телефон кади проверка мекунам, не обнаружен менависад. ҳамин кушодагӣ бошад, чӣ хеле фаҳмем? бародар, ягон милисишинос, посредник, участковый, ФМС, як мотошинос дошта бошед, ба азур тарафи ҳамонҳо фаҳмида метавонад, ё официальный запрос мекунед, официальный ответ метавад. муддати як моҳ ба шумо официальный ответ медиҳад. алло. лабай гап занед. Ассалому алейкум. ва алейкум ассалом. обод бошед. Эфирден шумо? бале, бале. Несте, он стана заркада дигар сайтдан буромад, натонистам гапа кито кунам. Мақсад ака он як хатара пеша я 2-3 сол пеш заблокирует, когда арестовал дидагия. ҳамура озир барои счёт мондан паспорта ҳамура бояд рӯй кунам мега. мақсад ҳамон проблема мешида бошад, намешида дар бораи ҳамон. ман ягон саволатонро  паспорт мондан шуд. Ман ҳамина нафаҳмидам. Чӣ мехоҳед шумо?
барои паспортгирӣ картара заблокировать кардаги мега барои переводи ноқонунӣ чи хеле киш будааст. барои ҳамо барои гражданствогирӣ 2 сол пеш заблокировать. Хай равад як банки дига ва кушод ғайри банки Сбербанк ягон 100 банки дига аст. Невайра арестовать кардан барои ҳамо ҳозир ход мондан дар кор то ка Сбербанк кати мешавад дига. Не, любой банк кати мешавад, любояш кати. Аму РВП чи видда споридан дар кор шод мондан дар кор. Шод мондан дар кор боша, ВТБ равед, Альфа банк равед. Альфа банк, ВТБ ин банкҳои мисол мустаҳкамтар. Роскимчи банк буд, куҷа равед. Росхоз банк буд чи буд? Росселхоз банк ба фикрам буд. Не обязательно Сбербанк, а? Не обязательно. Калом эфир буд ҳозир я эфирто китане ёфтам подписаться шида будам эфира наёфтистам. ҳозир мо дар эфир қарор дорем. Мо канали ман номаш просто Бахтовар ном дорад. Дароед ҳозир подписаться кунед. Ман подписка шидаги мохи чанд бор занг задагим дар бораи документ чанд бор пурсидам. ҳозир мохи занг задам ки ҷумаи Бахтоварро ма сайт неки эфир да ин набромадисте кадом сайт. Колокольчика намондаед, да? Колокольчика монед ва мебораяд. Майнаш хоб. Майна ҳама кас. Худоистон. Усмонов. Салом алейкум. Як савол. Закони нав кай мебурояд? Салом алейкум. Як савол ҷавоб медод. Закони нав кай мебурояд? Усмонов бародар, кадом закон? Кадом закон? Чӣ закон вай аст? Лабай. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Акай Бахтовар хубе тимиет. Ташаккур. Бародари азиз, як савол дорум, ай патент регистрация берун айники. Хоб. ҳами дар бораи чи шояд шумо фаҳмидагӣ ҳастед нестед. Ана шаҳрвандони мақсад СНГ, мана Тоҷикистон, Ӯзбекистон метавонанд аз Русия хона чӣ гиранда ипотека. Шумо мефаҳмидагӣ ҳаст ё не? Якум бор Сбербанк наздикида буромад ки ба иностранный гражданин ипотека дод. Як одама фаҳмидам тамом. Ман ростин ҳамин хабара фаҳмида будам, ҳамин номероя ёфтам, рафтам дар чи метро Калужский, ҳамин хеле офис ҳаст, хиргизои аннаким. баъд мақсад гуфтам то кадом дараҷа ҳамин гап асос дора надора, дуромадем ҳам офис қатъиёшон вохӯрдем. ана чӣ кардан? Гуфтан ширкати хиргизияй гарантияи мақсад ҳамин шумоҳо мо мешавем дар ҳаминҷа. мақсад мо гуфтем мо чӣ хел фаҳмем ки ҳамин кор аниқ ҳаст нестай. мо барои ки биёем ҳамин корро даст занем бояд чӣ кор кунем, чанд қа маблағ бояд дошта бошем. гуфтан барои саршавии ҳамин кор шумо 675 000 метаед. баъд ҳамина мо ҳисоб мекунем дар 400 рӯз 13 моҳ ҳисоб каранда. 13 моҳ дар ҳамин пули шумо додагӣ мерасад. баъди ин баъд мақсад 44-45 ҳамин хел. бародар, як тавсияам, ҳамин 600 чанд ҳазор ки гуфтед, биёед открита гап занем, лозим не. Якумуш ин ки ман намедонам ак қирғизо чӣ кади заниматсия мекунанд. Дуюмуш ин ки ман ҳамин гапда аслан боварӣ надорам. фаҳмиде? Кредит ин гапи шӯхӣ нест. ақаллан кредит гирифтанда ҳадди ақал ВНЖ доштанатон дар корай. ин як. Дуюмуш ин ки мисол кредит бисёр як тонки моментҳои зиёде дорад. фаҳмиде? Я бачае ки имрӯз да ман нақл мекунам, мега 5 миллион да кредит гирифтам, 14 миллион супордам. Гап дар сари он ки агар шумо кредит гирифтанӣ бошед, агар тавсияи ман гиред, агар 1 миллион рубл да замин харида метавонед, заминҳои хуб мехаред.
Я рафиқи ман ина ҳози Домодедово 17 город Видни ба фикрам аз МКАД 17 километр усу. Ина 1 миллион да харид, 4 миллиони дига да хона кард, чӣ кард, 20 миллион, 15 миллион, 20 миллион фурӯш намондагӣ. Ҳамхели заминҳо бисёр дар ҳамон ҷое ки гуфта истодам. 1 миллион 250 ҳазория ҳамхели мефурӯхтиям содиқ шав. Хубтари ҳамин ки чем ин кредит гирифтану чем ихелӣ кардан, хона гиред, замин гиред, замина обод кунед, ӯ хубтару беҳтар мешавад. Шумо агар ҳамун первии взносе ки 1 миллион ё 600 ҳазор ё 800 ҳазор дошта бошед, мегиред 4 содиқам гиред басай. 4 содиқам гиред басай, мисол 1 миллион да гиред, любое время даиҷа стройматериал хеле ва хеле арзона. Як хона ки мисол як фақирона як хона мекунед, дигар тамом зиндагӣ мекунед, прописка мекунед, зиндагӣ карда мегардед. Лозим нест кредит гирифтани через қирғизо. Қирғизо просто так да шумо якумушин ки ягон чиз наметиҳам. Дуюмушин ки ҳамон 600 ҳазора ва ё мумкин ки ба худшон гирам. Шумо фаҳмидагӣ нестед, ҷои договорошон ҳамон қадар бисёр гапу лапи бисёре дорад ки унҷа шумо мехонед договорро намефаҳмед. 600 ҳазора метед, 600 ҳазора онҷа нависта метавонанд ки просто за юридические услуги, как консультация, договора, проверки каких-то документов тамом. ҳамин мақсад чизое ки ба ёдамон нақл кардан, ман рости як бор дар ин тианши меган чӣ меган дар ҳамун чиз хайрот кардан рафтум нақли кардан. нақлои ҳамун тианши 70% ба нақлое ки ё кардан сафадат кардан. барои ҳамин ман самниватсия кардам ки чӣ ба бовар ин гапҳо нестай, ин гапҳоя ман нафаҳмидам. Ман рости гап официальный Сбербанк додага якта хона як мигрант додод тамом. ман ин савола бо дар ҳавоёт додам ки гуфтам ман шаҳрванди Тоҷикистонам ба ғайри патент регистратсия ҳеҷ чиз надорам. дар ҳолате ки ман депорт кардан чӣ мешава ҳамин хонае ки ман дар номам мегирам? ки гуфтанд ки агар дар иҷа чӣ мешава ответственник ки шудӣ тия депорт намекунанд. ман гуфтам айма медонистаги одамое ки паспорт доранд хона доранд ҳавоё ҳамаш ответственник дар як соат сурати аки иззата нишонте буд. Ина дидӣ гоҳа хона дошт, ҷо дошт, зан дошт, кӯдак дошт, паспорт дошт, бурдан шагон. ман ҳамин одама премер овардам. гуфтам бародари азиз ҳамин одама фаҳмидагӣ? гуфтам ин ҳамин одам ответственник дар 2 миллион одам дар ҳамин ҷа ответственник буд. ҳамин одама дар як соат депорт карданд. мо чӣ хел наметавонам барои 600 ҳазор додем ответственник наметишудагистем. ҳамин хеле вай кардан дар ҳамин хама гуфтам як маслиҳат дар шумо. Не ҳама хубуш тамом ин бачаҳое ки ҳозир бародарон хоҳароне ки дида истодаанд, агар хоҳед ки мисол хона кунед, хубтару беҳтараш ҳамун первии взносе ки 1 миллион 2 миллион даку дар ҳамин наздикӣ Москва вай мегиред. шумо замини хуби хуб мегиред ки садик дорад наздикӣ, дар мисол вай дорад, духтур дорад, мактаб дорад, бисёр ҷои хуб мегиред. ин ҳамин шишкин леста мо будем, 4 содиқӣ буд, 4 содиқаш 1 миллиону 100 чанд ҳазор буд. хай 1 миллиону 200 ҳазор гӯем, где-то 700-800 метр то мактабу садика буд. 700-800 метр то мактабу садика буд. ин бисёр хуб буд да, мисол пропискаото московски мешавад, мактаб, садик, ҳама чиз доред. ҳатто ҳеҷ набуданашда дар ҳамун центри Москва ҳам кор кунед, зану кӯдаку падару модаратонро мебуред, меистанд дар инҷа, шумо шанбе якшанбе ҳам биёед наздашон ва дигар вақт дар Москва ҳам мисол дар дурунтарам хона аренда гиред ё ҳамун 5000 одамо кати бестедам мешавад. инам хеле заминҳо бисёранд. майли хоб саломат бошед. майли бародар. хоб замин харед бародарон, наздики Москва, Московская область замин бисёр дорад. Московская область вообще заминаш бисёр аст. мисол я бародари дигаи ман харидагӣ буд аз город Раменский 450 ҳазор да 29 содиқ харид.
аз Мукат 53 километр усу аст. ду заминаш метавонад ки хона созад, ду замини дигаша метавонад ки 4 участка харида гирад, ду замини дигаша бояд боғ кунад ё СНТ гуфта буд. ҳам хеле карда метавонад, мактабу садикаш наздик буд. алло лабай. Assalomu alaykum aka doktor. Va alaykum assalom. Aka baxtorami як саволам буд акаҷон. Ҳамиҷа як гражданки Россия гуфтам, як духтарда. Қирғизистон. 3 сол пеш айшуш ҷудо шуда буд. ҳамон кати гапзанон кардам, қатиш гуфт акон чи ҳамин чи фикрни брак меган. Анами хеле кунум агар вай РВП гирифтан осон мешад, неки вай шаҳри Пензада партияни регистрация дошта буд. шумоям пенҷа пастаяни регистратсия мекунед, да? ҳамон баъди Московской области озима кор кардем, инҷо онда кор карда метавонам бад. баъди ҳамон брак чи оформид карданам. баъди брак оформид кардан метавонед бародару, не ки баъди ки РВП гирифтед наметавонед. ин Московской области кор карда наметавонам бад. Не, ВНЖ ки гирифтед метавонед, РВП ки не. ҳамин агар чӣ бошад шумо маслиҳат дода метавонед, агар ҳамин наздик шавад, агар ҳамин бракгирӣ чӣ шавад, агар ҳамон номераро муфтитон рака. Ба чашм. ЗАГС кунед, ЗАГСа дар любой ҷо карда метавонед. Баъд биёед суҳбат мекунед. аввал ЗАГС карда накунам? Бале. Фаҳмам акаҷон, роман. Майлаш, панотон бошед. Майли, саломат бошед. салому алайкум акаҷон, худо шуморо умри дароз ва тани сеҳат насиб гардонад, ҳамин сафи шумо одам зиёд кунад. Ташаккур ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Андрей Лавров: доверенность аз куҷо гирем, бародар, ақди никоҳ баровардан? Любой доверенность равед, паспортатонро переводаш катӣ метиҳад шумо. Любой доверенность мегӯям, любой нотариус. алло, лабай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Я савол дорам. Бошад. Ман аз ҳисоби ҳамин фарзандон дута фарзанд дорам, неки ЗАГС надорам. Дута фарзанд дорам, ҳамин ва ҳисоби ҳамино ВНЖ гирифтагӣ буд. Где-то 1 сол мешад наздик ба. Хайр. ҳамин хел паспорт гуфтан маслиҳат. Носитель русского. Хел паспорт паспорт. Носитель русского языка кати спурда метавонед, переселение кати спурда метавонед. ҳамин через паспорт столи ҳамин ҷо ҳамин ва переселение агар оформид кунем мешавад ё ки Куҷо? Башкирова. Мумкин Башкирова переселение бошад. Рости ман намедонам спискаи переселение Башкирова ҳаст ё нест. Скорее всего буданаш дар кор. Башкирия ҳам он қадар региони бой нест. ин дига ягон роҳи дигеш неста? ҳозираш ва не. баъд гуфтан ҳамин закони ва Путин чӣ хел закон буровардаги ҳамин Путин набуровардааст. Путин оли пешниҳод кард. ҳавай оли ҳамун законашам набурондасан? ҳичи закон нест оли. Майлаш рамади калом. Майлаш хоб. бародарони азиз, хоҳарони гиромиам, худо насиб карда бошад боз дар алоқа мешавем. ҳамин рӯз бисёр ман хаста шудаям. камтар дар ҳаққам дуо кунед ки корро барор гирад. худо насиб кунад рӯзи ҷумъа бо кӯшиш мекунам ки ба тамос борам, ба суолҳои шумо ҷавоб диҳам. ҳамин як даям бошад мебарам, ҷавоб медиҳам. ассалому алайкум Саида Олимова: додарҷон, ман документ надорам, ман Москва ва мешавад ба номи додарам доверенностиам барои мактаб мондан. барои фарзандатон бошад мешавад. Бале, барои фарзандатон бошад, агар согласия барои додаратон метиҳед, додаратон ҳамон кати худаш якҷоя регистратсия мекунад, мегиред ба ҳазур мактаб мемонед. теҷеду: салом, ман хусрум граждания мешавад занам. Не, ман метавонам гражданин гирам. Не, хусуратон дар шумо ягон каси наздик ҳисоб намеёбад аз рӯи қонун. аввал
ҳамсаратон мегирам ва пас аз ҳамсаратон гирифтан шумо аз паси ҳамсаратон мегиред. диловар ҳомидов гуфтанд ки акаҷон баъди ЗАГС патент лозим аст ё не? диловарҷон баъди ЗАГС агар шумо РВП гиред дигар лозим нест, лекин то гирифтани РВП кор кунам гӯед агар бояд ки патент дошта бошед. муҳаммадалӣ: ассалому алайкум бародар бахтовар, амаки ман зани рускати ЗАГС-гар ВНЖ-ро гирифт, баъди 6 моҳ пас занак мурд. коронавирус пачақаш кард. савол ин ки паспорти сурхта метавонад гирифта ё не? Не бародар, наметавонад. мурд охи занаш гирифта бурд паспорти сурхаша. саида олимова: саломат бошед оҷон, касбу корат баракати аст. шумоям обод бошед, саломат бошед дӯстони азизам. чанд моҳ да РВП гирифтан мумкин баъди ЗАГС? ҳамин ЗАГСа кунед, сразу РВП бисупоред, 2 моҳ пас РВП мегиред, 60 рӯз нависегӣ. худо ҳофиз ба ҳаматон дӯстон. ҳамаи саволотон иншаалло ки ҷавоб додам, он чизе ки дар чат нависта буде. телефонро куштам. панотон ба худо.